ин трек фақат барои ки хоҳиш кардак мухлис. афсӯс ранги вай ҳеҷ ка накард дарди мара ҳис. қисмати талхи ма буд ё ки сарнавишт, хай намедонам як нигоҳумон мехарасу. иш фақат як савол дорам, барои чӣ эхудо ишқию бевафора дар дили ма карди ҷо. гуфтам дур мешам, набинам, намесӯзам, намешава охи дилсини ҳавай мекаша. намешава, наметонам ё ки намехом, тираи дили дида баровардам тира ҷон. чашмота ҳуй ки ту аҳволи ошиқо раби, номат мара бардошта кашид зад ма да замин. и чӣ азоб буда да сари сахти ма бе ту наметонам, ту метонӣ бе ма. ай дастам қапид парвози ишқ карда сарам дод, май ва ишқ интизор будам вай заҳрам дод. мара мегам рад ка треко чота яхелай, дар бора як кас боша чӣ хешава ҳар хела. мегам фаҳмо маҷнуни ту кани кияй лайли, даи қисса маҷнуна нагирифт назари лайли. ту чизе фаҳмидӣ ки намехости фаҳмидан, ишқи ма ҳаваси кӯдакворӣ буд ҳаст монанд. ишқи май дигарро ба чӣ фарқ мекарда қиссаи ишқи ма дар бораи ишқе ки набудак. ман намегум агар тоқамонау меша хор, ман намегум рӯзе мешаю ба ма меша зор. фақат як чӣ фаҳмиданию май те, аяке ба хоҳиши худат кардӣ ма игнор. афсӯси ишқи ма панши дар байни нокасо, бо сӯхтан тани ма ту боша гард бепарво. ма ошиқ мешам дон фақат бар қасди ту, не ки чӣ хеи кора кунам вақте ки ҳасти ту. кордорат намешам, илтимос кордорам наша, ма ишқи навам ёфтам, чизе дорам метамша. ма да дил ишқи ёфтам камтарак як қатра, додам шашиштаги интизорам ма озиё силша. дунёи торики мара ҳавай кардак равшан, ба бусаи вай яке ҷон дави дар бадан. мега то абад мемонам фақат дилта темада, диле ки дар ғамои ту шида буд шиша майда. я рӯз неи мисраҳо мерасад туда дар ёд, ма хушбах агар як мисраш тирака нашуд. ай қафас озодам ки май рӯз кунам парвоз, мотори дутор будем ки бо ҳам нагирифтем соз. ма ба ишқат наарзам, не ту ба ишқам наарзӣ, хато кардам вақте ки тура да дилҷо кардам. мумкин братгӯи и трек надора маза, и дуюм трек буд дар бораи шаҳлуча. бира ки намегум тира дига ма тира ҷон, бира тоқамон қатъи коғази дар зери борон. ай ма вал шабо дига намезанам али фолон, бахш мара охирон бор ин ашидак бас тамом. бира ки намегум тира дига ма тира ҷон, бира тоқамон қатъи коғази дар зери борон. ай ма вал шабо дига намезанам али фолон, бахш мара охирон бор ин ашидак бас тамом. бира ки намегум тира дига ма тира ҷон, бира тоқамон қатъи коғази дар зери борон. ай ма вал шабо дига намезанам али фолон, бахш мара охирон бор ин ашидак бас тамом. бира ки намегум тира дига ма тира ҷон, бира тоқамон қатъи коғази дар зери борон. ай ма вал шабо дига намезанам али фолон, бахш мара охирон бор ин ашидак бас тамом.